ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. таваҷҷӯҳи шуморо ба хабарҳои криминалӣ ҷалб менамоем. ин нашри нахустини барномаи милитсия хабар медиҳад дар соли 2022 мебошад ки шуморо бо фаъолияти милитсия дар самтҳои ошкор ва пешгирии ҷинояткориву ҳуқуқвайронкунӣ огоҳ месозад. дасти тавонои қонун гиребони киро гирифт, ки онҳоро ҷавобгарӣ интизор аст. имрӯз дар барнома тамошо кунед. манзилҳои истиқоматӣ беназоратро дар Истиқлол ғорат карданд. ҷавони тасарруфкор аз дохили 17 сабукрави Opel дуздӣ содир намуд. шабу баромада ба кӯчаҳо дуздӣ мекардам, дуздӣ мошин мезадам, мошинаро мешикастам мебурдам. тухм сарнавишти инсонро дигаргун мекардааст. боздошти фолбини навбатӣ. сухо ҳасуд нестам, ферад нестам, зиёнаш бошад нестам. худ аз худ хат мебиёд ё ки дида худаш мебиёд? мусодираи зиёда аз 20 кило ҳашиш, 4 узви шабакаи нашаҷаллубиро шиносед. баъди дар озодӣ баромадан баъди турма маслиҳат кардем амука ки боша агар наша дар кор. 20 соли маҳбас барои одамкушиву ғоратгарӣ, гузориш аз мурофиаи судӣ. фалокати хунин, ҳалокати 4 нафар узви як оила дар ҳодисаи роҳу нақлиётӣ.